ва баъди ин ҳама ӯро фаромӯш мекунанд. Ба ҳамин тамом лақиданро идома деҳ, ман туро боз ҳам хоксортар мекунам. бале 100%, ман дар навбатам. Рекорд 21-1, 16 финиш. Ин беҳтарин рекорд дар байни ҷангварони вазни 61 килограмм аст. бе пул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Ки якум савол дорад? аз мераб оғоз кардан мехостум. мераб, ин реванши муҳорибае ҳаст ки ту пирӯз шудаӣ. ин чизро ба назар гирифтан, ба фикри ту ягон чизро бояд тағйир диҳӣ ё танҳо бояд ба он ҷо бароӣ ва кори кардаи худро дар якум муҳориба такрор кунӣ? ин муҳорибаи нав, визофи нав аст. шон гуфт ки 70% зудтар мебарояд ва ман интизорам ки ӯ аз пешина дида зудтар ба ҷанг мебарояд. ва ин ҷанги нав аст. ман медонам ки акнун ӯ каме хоксор шудааст, лекин ӯ маро ба накавд равон кардан мехоҳад. ман бошам набояд ки ин корро иҷозат диҳам. ман ӯро мешиканам ва баъд мо метавонем ки дӯстӣ кунем. лекин рӯзи 8 июн мо боз душман мешавем ва ман боз ҳам зудтар меҷангам ва ман ӯро мешиканам. ту гуфтӣ ки баъди ин муҳориба зуд баргаштан мехоҳӣ. ба фикри ту дар ин муҳориба ту зарари калон намебинӣ? ин муҳориба аст, тиҷорати ҷангӣ ва албатта ки ман барои ҳамаи чиз омодаам. шон ҷангвари сахт аст. ӯ дар UFC 10 ғалаба дорад. ва чӣ коре ки рух надиҳад, ман пирӯз мешам. ман ба ӯ камарбанди худро намедиҳам. ӯ аз они ман аст ва ман онро ҳимоя мекунам. баъди ин мо метавонем ки дӯст шавем. рафтем. шон, охирон реванши ту зидди Марлон Вера буд ва ҳамон муҳориба яке аз беҳтарин баромадҳо дар карьераи ту буд. оё ин чиз ба ту илҳом ва боварӣ медиҳад ки дар реванш аз дасти ту чӣ корҳо меояд? бале, албатта ки ин тамоман дигар муҳориба аст, лекин медонед, ман дар реваншҳо бебохтам ва ин чизро идома медиҳем. ба фикри ту оё мераб аз он ҷангвароне ҳаст ки бо ӯ бояд ки 2 маротиба ҷангӣ то ин ки стили ӯро омӯзӣ, ё ин ки якум муҳориба рӯзи ту набуд ва ин дафъа ту пирӯз мешавӣ? мераб дар корҳои мекардагии худ беҳтарин аст. ягон баҳона нест. дар якум ҷанг ӯ ғолиб шуд ва мо боз меҷангем. тамом. шон, ин дафъа мӯйҳои рангин нест. муноқиша бо мераб нест. ҳис мекунӣ ки ба ту фишор камтар аст ва ту таваҷҷӯҳи худро дар баромад медиҳӣ. не, на мӯи сар ва на чизҳои номбаркардаи ту. ман танҳо ки каме оромам, лекин рӯзи якшанбе ман пур аз қувва мешам. саволи ман ба Патчи, ту дер боз дар сатҳи баланд меҷангидӣ ва чӣ гуна аст билохира ба UFC омадан ва рӯзи якшанбе ту аз худ чӣ гуна эълон кардан мехоҳӣ? дар ин ҷо қарор доштан беҳтарин аст. дар ҳақиқат беҳтарин. ту дер боз гуфта будӣ ки беҳтарин ҷангори вазни 61 килограммӣ. чӣ гуна зуд ту ин чизро ба мухлисони UFC исбот кардан мехоҳӣ? ман ин чизро рӯзи якшанбе исбот мекунам. ман дар ҳақиқат худро беҳтарин ҷангори вазни 61 килограмм мешуморам. савол ба ҷо Пайфер, ту бо Келвин Гастелум меҷангӣ ки ӯро боре ҳам бо зарбазанӣ манъ кардагӣ нестанд. ту гуфтӣ ният дорӣ ки рӯзи якшанбе ин чизро тағйир диҳӣ. бо шарофати чӣ? кореро ки дигарон карда натавонистанд ту карданӣ? фикр мекунам ки дар қувваи зарбазанӣ ман дар сатҳи тамоман дигарам. ман ҷавонам ва доимо инкишоф ёфта истодаам. ӯ ветеран аст. ӯ барои ҷанг мебарояд ва ман ин чизро эҳтиром мекунам. ӯ нисбати ман ягон чизи бад гуфтагӣ нест. барои ҳамин байни мо эҳтиром аст, лекин ман манаҳи ӯро месанҷам. фикр мекунам ки ӯ аз қувваи ман хуб бохабар аст. барои ҳамин ӯ бо гӯштингирҳо тамрин кард. лекин рафтем бародар, меҷангем. саволи ман ба мераб, ҳар як ҳафтаи ҷангӣ номи ту калонтар шуда истодааст. мухлисони ту зиёдтар шуда истодаанд. гӯй ки дар чунин мавқеъ қарор доштан чӣ гуна аст? ман танҳо миннатдорам ки дар ин ҷоям. ташаккур ба UFC, ташаккур ба мухлисони UFC. кори ман беҳтарин кор дар ҷаҳон аст. ҳар як дафъа ба ин ҷо баромадан ман ҳаловат мебарам. рӯз аз рӯз инкишоф ёфта истодаам ва рӯзи 8 июн шумо худатон ин чизро мебинед. ҳоло ҳам чемпион. шуморо дӯст медорам бачаҳо. ташаккур ба шумо. саволи ман ба Марио ва Патчи, шумо дар бари чемпион ва довталаб нишастаед. оё шумо интизор ҳастед ки ғалабаи дурахшон шуморо довталаб карда метавонад? бале, 100%, ман дар навбатам. рекорд 21-1, 16 финиш. ин беҳтарин рекорд дар байни ҷангварони вазни 61 килограмм аст.
Марио, ту чӣ мегӯӣ? бале 100% фикр мекунем ки ин ғалаба моро ба топ 5 мебарад ва баъд як муҳориба, баъдан муҳорибаи унвонӣ. Шон, медонам ки ин ҳафта ту бисёр гап задан намехоҳӣ, лекин мераб дирӯз гуфт ки ман курткаи ӯро дуздидум, ман камарбанди ӯро дуздидум ва акнун ман спонсорҳо ва мухлисони ӯро дуздидан мехоҳам. боварӣ дорам ки рӯзи якшанбе мухлисони Шон бисёр меоянд. Ту дар ин эълони мераб чӣ ҷавоб додан мехоҳӣ? гӯш кун, ман сидқан боварӣ дорам ки мерабро ба накавт равон мекунам ва баъди ин ҳама ӯро фаромӯш мекунанд. Ба ҳамин тамом. лақиданро идома деҳ, ман туро боз ҳам хоксортар мекунам. одамон, ман ӯро боз ҳам хоксортар мекунам. мо ҳамаашро рӯзи 8 июн мебинем. ҳамаи ин вақт ӯ худро одами хоксор мегирифт, лекин хуб, ман боз як маротибаи дигар ба ту нишон медиҳам ки чӣ гап аст. лақиданро идома деҳ. Нью-Ҷерси, ташаккури калон ки омадед. Ҳозир мо муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронем.